ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Дӯстони азиз, дар ҳамин давраи имрӯза мо боз якчанд намуди мошинҳои нав қабул кардем, ки пешниҳоди шумо мекунем бо нархҳои арзон. Агар дар шумо заминҳо, хонаҳо, мошинҳо, квартираҳо, техникаҳо бошад агар ва хоҳед дар канали мо фурӯш ва реклама гузорен, суратҳошу ҳамроҳи маълумотош дар имо WhatsApp вориш кунем, мо рекламаш мекунем, фурӯштам мегузорем. Имрӯза навор дорем, Chevrolet Spark дорем, Toyota Corolla ҳастай, Kia Optima ҳастай, Mercedes Sprinter дар Москва ҳастай ва баъдан мототсикл Moped ҳастай, Volkswagen Golf ҳастай, Opel Astra J ҳастай, Demarcash, Mercedes дорем, Opel Corsa дорем. Хулас навори зур шид баҳри шумо. То охир тамошо кунен. Дар ҳамин видеонавор я лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен, дастгири адошӣ шава, наворро то охир тамошо кунен. Элона мо сар мекунем, качасбара баланд карда монен. Навори зур шид бачаҳои азиз. мегзарем ба якум спринтери фурӯшӣ. Спринтер Mercedes грузовой роӣ кардан, ки дар Москва город Митиши бачаҳои азиз. нархша мега 860,000 рубли русӣ. солаш 2000 сол. барои маълумоти пурра ва дастрас ҳамин мошин рақамҳои WhatsApp +7 309 муроҷиат мекунем. Сталярка қадди ҳаракат мекунам. объем мотор ДВД, состояние зур, дар ҳолати хуби техникӣ, коробкаш механика, документош ҳастай, ходовойшам мақсад дар ҳолати хубай, состояние мошин чоткай. 860,000 рубли русӣ боз савдо ҳам мешавад. касоне ки мақсад харидор ҳастен, барои бизнес кардан беҳад удобни, мақсад кузовшам гарани мақсад зурай. тамошо кунед, мошинчам хел состояние фурӯхта мешавад. барои бор кашидан ва бизнеси мағозаву магазинҳо бениҳоят удобни. худотон боз зангават карда маслиҳат кунед бачаҳои азиз. мегзарем ба дуюм эълони рӯза. мототсикл Moped роӣ кардан, ки фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор 2019 сол ай дӯстон, пробег 280, нархша 6000 сомонӣ бо муомила мешавад. бензини холӣ. рақамҳои WhatsApp 972 муроҷиат кунед. мотораш 50 куба, ягон камбуд надорад, 100%. ҳама ҷош расиски аз Россия омадагӣ 2 ҳафта чид мега. расиски тоза. хулас балоно нав алиш намешавад, арзон бо камтар мешавад. ҳозирашта нархша 6000 мега бо муомила мекунам дӯстон. касе мехара марамаз зангза аз номи канали мо. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz V202 ҳастай, ки дар шаҳри Душанбе, солаш 1998 сол, 59000 сомонӣ бо муомила мекунанд. моторш дуи механика дӯстон. савдо дар назди мошин бошад дар шаҳри Душанбе. гази бензин, гази евро 4 дӯстон. барои тамос гирифтан 809 WhatsApp ёки 889 дастӣ. балоно пачка мега, кондитсионер ях, печка зур, парктроник дорад, кор мекунад. документ буд шидагӣ, задагӣ варид умуман надора. краскаш бецарапина. салон мақсад зур, тоза, камбуд хулас надора. ҳамаш мега 100%. хулас 59 та бо муомила мекунанд бачаҳои азиз. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Corsa равон кардан, ки дар шаҳри Бохтар. бачаҳои Бохтар анҷа бошен, анака тамошо кунед. 17000 сомонӣ меганша, яъне боз савдо ҳам мешавад. солаш 1996, гази бензин, мотор 1.6 механика. барои тамос гирифтан WhatsApp 37960. 8 моҳа ҳуҷҷат дорад, 4 балон навак, аккумулятор нав дорад, алиш мешавад. ба Opel Hatchback бо караван болош мақсад сум метабачаку. касоне ки Hatchback ё караван дорен, алишам мешта ягон сумтон метаака. хел ба нарх 17000 сум бо савдо ҳам мекунаша. зангават карда маслиҳат кунеда маъқул боша мошинчаро рафта аз шаҳри Бохтар бихарем дӯстон. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla ҳастай, ки солаш 2005 сол, краска сияҳ, номерош 0700, дар шаҳри Душанбе, 2005 сол,
58,000 сомонӣ бо савдо мешавад. Бензин, газ, краска сия, мотор 1.6 механика, баллонот чотка, дискачаи фасон, ягон камбуд надорад, 4 баллон нав, мотор, коробка созай, обогрев дорад, мультирул дорад. Европа хулас мошинча. Варианти алишира мебинем. Ягон мошини арзонак болои сум монда мегӯяд, чунки сум дар пораи бародарда ба ҳам хотир ягон намуди караванай, ягон намуди нексияй хай пешниҳод кинен неки якада сум битен ки сумаш дар пур будай. хеле вариантора хулас пешниҳод бикунем. навори маъқули дилтон боша. Агар метавонед роӣ кунед ба чакода, касоне ки мошинхар ҳастанд роишон кунен ва якта лайки бепла барои мо бизанем бачаҳо азиз. ана мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Chevrolet Spark ҳастае ки дар ҳолати хуби техникӣ 2011 сол 65,000 сомонӣ бо муомила мекунанд. Бензин холӣ, моториш як, коробкаш автомат. Мордара бинем бачаҳо чӣ хел тоза, дискора бинен, мотора бинен чӣ хел пачка тоза нав. 2011 сол автоматай, бензини холӣ, моториш як. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хуб, ҳама тарафа хулас қонуну қоида, состояние чотка. касе мехара мақсад ҳамин рақамошро занг зан 900 дада ай бо муомила хулас мекунанша. 65,000 салон тоза, краска тоза, автоматикаи тоза, мордашам фасон хушрӯ. худумда маъқул шид. краскашам ягон сарафин хулас надора бачаҳо. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Volkswagen Golf ҳастае ки 2007 сол. рости аз ҳар як маркаи мошинои яктагӣ дутагӣ мо навор кардем ки шитоби моро тамошо мекунем. ҳар одам ба хотири ҳар як мошин тамошо мекунад. 2007 сол дар душанбе 60,000 сомонӣ. Volkswagen Golf хечибек бачаҳо. 60 бо савдо дора. Бензини холӣ, мотор 1.6 автоматай. ҳамон нафарое ки мақсад Volkswagen хостен бо автоматикаша ёфтем да. мотор коробка мега 100% без камбуд. як сола ҳуҷҷатам дора. масъалаи ҳуҷҷатам камбуд нест. дискачаи фасон, 4 баллони 80%, 4 та электропакет бо хубиша мебуда бачаҳо. 1.6 автоматика. краскашам тозаакай. состояние мошин дар ҳолати хуби техникӣ. нахаду хечибек Volkswagen Golf марама занг зада бо худотон маслиҳат кинед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Kia Optima ҳастае ки 2010 сол дар шаҳри душанбе қарор дорад. 100,000 сомонӣ мегам бо муомила мешавад. бензини холӣ, моториш 2.7 автоматай. состояние чотка, краска тоза, даруни мошин тоза, автомати тоза. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. задни камера, пеш қафо камера, 4 баллон нав, ҳолатиш 80%. хуб, обогрев сидения дорад, обогрев рул дорад, мульти рул дорад, мотор заводской, мотор, коробка, кондитсионер, ҳамаш хулас гап мошинча соз без проблема. ҳай мекунен мегарден. 100,000 сомонӣ. мардуме ки кияхар ҳастен мақсад тамошо кунед. рақамо барои тамос 911 52 60 занг бизанед масаке. ва баъдан дар ҳамон комментария нависен ки бачаҳо аз кадом маркаи мошина шумо маъқул дид шумо ай нависен, мо рекламаш мекунем иншоалло. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Астраҷи ҳастае ки 99 сол. Астраҷи хечибек дӯстон. номеро транзит, краска соз, солаш 99 дар душанбе қарор дорад. савдо мешавад бо нархи 43,000 сум. бензин, газ, салон тоза. моториш 1.6, коробкаш механика. ассалому алайкум мардуми азиз мега бародарони гиромӣ. мошин як сола ҳуҷҷат дорад. газ, бензин ҳардаш кор мекунад. моториш расход надорад. краска созай. баллоношам бад нестай. алишам мешава. мебинем вариантора пешниҳод кинед. ай ду тараф пешниҳод кинед, яъне ки
ما قبول کردیم انشالله علیشان میکنیم میگم. خلاص زنگ زده رقمای 948 خودتون با مسئله کردن معقول باشه علیش کنین یا که به نرخ بخرین شب. میگذاریم بعد هم ماشین فروشی اوپل ویکترا بی است که دوتی میگنش هم خیلی نمرش ترانزیت 2000 سال در ناحیه یاوانی خدمت قرار دارد. کراسکش توزک، دیسکچوی سوز، بالونای فاسون، بنزین پلیس گاز 38000. کراسکش تا جای دیدیم 20 طرفی نمچو گاز پلیس بنزین موتور 1.6 مکانیکا ویکترا بی دوتی خرو مرمت زنگ زده رقمای 4 زنگ زده مستقیم. ماشین در حالت خوب قرار دارد. موتور 1.6 پرستوی میگم. موتور کاروپا 100 پویز نروشکا داره. خب کم ترکه خلاص خیلی زنگ زنین حسد کنین معقول باشه بگیرین شما. میگذاریم به 11 ماشین فروشی اوپل استراجی است که سروش 2009 سال کراسکای سرخ بچکو ای استراجی سروش نای 65000 سومونی 2009 سال ای نرخ کمانسون بنزین گاز موتور 1.4 مکانیکا سستانی چوتکا سودا میشه با نرخ 65 با معامله میشه. ماشین میگه در تاجیکستان گشتگی نیست عموما 24/2024 حجت سالانه شدگی و اوتیلیزاسیا 1 ساله حجت داره. کندیشنر یخچال پرتویا 4 بالون پچکا خلاص سوز سستانی چوتکا ماشینچه زور کراسکا سرخ معامله داره. خلاص در تاجیکستان عموما میگه گشتگی نیست مثلا دکمنتوش همش قانون قاعده معامله میکنه 65 با سودا میشه. خیلی نگفتم برانتوی علیشیره خودتون پیشنهاد کنید معقول باشه اگر یعنی که علیشه ممکن بکنن حاضرش تا 65 تا استراجی 2009 سال شد. بچکو نوار تمام میشه و نمرای ما برای رکلام کردن ماشینا زمینا خونه ها کواتری ها باشه اگر حرکت کنید ویدیو نوار کنین اگر نباشه همه خیلی صورتش هم باید کنین معلوماتش پر نویسنده رو کنین ما رکلام فاسونش میکنیم فروش نمیگذاریم. قسمت اصلی بگذاریم اگر همین یه لایک بکن از طرف شما شما اگر زوری باد بشود دستگیری از شما پیشروی از ما نواران فقط رکن نواری به نفع خود با مشنه بشود خیلی خودتون احتیاط کنید.